салом алейкум дӯстони азиз, созе нанзе саломатиятон хубай. Имрӯз ман шумода мехоҳам якчанд новинкаҳои магазини 1001 маида чайдаи поёни бозори Корбунару барои ҳафтум дарвозара нишон диҳам. Магазини 10 сомона, бисёр чизошон 10 сомона, вале баъзан чизои овардагианд ки беҳад хушрӯай, нисбатан аз дигар ҷойҳо нархошон арзонтарай. Хусусан ана ира бинен барои вана оҳанияй бо 75 сомона намихе подставкаи калони хушрӯ. Беҳад нағзак. Мана 75 сомонӣ. Ана баъд духтарако бори новинка чиай ма шумо давоз нишон метиҳам. Анаи компотгирак омадагиай 25 сомон. Инчунин анаи намуд пилисосо омадагиай. Мана дастиё. Ино 200 сомон. Ина марҳамат духтарако. Беҳад бори нағзай ҳар ҷода намеёбишона. Иҷада омадай 200 сомон нархи хуб. баъд иҷада бо хай ҳастай ҳар намуданам хел ришгиракам хелио 45 сомон. Ина ин омадагиай ин нархш 50 сомон. Хели сушилка омадагиай 50 сомон. Ана баъд ана хели чойнико омадагиай 50 сомона. Диден хушрӯчан ҳозир бо чанд тай новинко духтаро то охира тамошо кунен. Ира ман нишон дода будам шумода. Ин нархш 30 сомонай. Подставкачаи фасон иҷада чанд ранг дора диден. Мана барои попушигирӣ 30 сомонӣ. баъд духтаро медонен аз ана ин супницо омадай 45 сомаш буд, хел бо я намудаш 50 сомаш камака калонтараш омадай. ҳозир мегзарем ба қисми дигар намуди посудаҳо. Ина ино чӣ бошанд 10 сомонӣ. Инамино 10 сомон. Оиначаяй. И друнушта чӣ дора? Ина 10 сомон. Оиначай холияй? Шона дора. Ҳа, оинаву шона духтарако. 10 сомон оиначаву шонача. Ҳозир ма кушода шумода нишон метиҳам. Ира бинем хушрӯча. Мана 10 сомон. Анаи пиёлаҳо омадиян. Анаи пиёлаҳо новинка омадай духтаро. 10 сомонӣ. Калони хушрӯ. Ана баъд анаи 15 сомона анам хели омадай. Мана чиқракаи калонай. Ина ёям 15 сомоная. Инам хели тарелка ошибаринай. Калониш. Намудашанами. И 30 сомон ай ваза. И ваза 30 сомон. Дига тараф. Ина есна бинен. Ҳамаш 10 сомони посудо. Тарелка. Ина ям навомадай. Мана 10 сомон. Ина ино 10 сомон. Манам ино 10 сомон. аз ё тамом шид бо овардан ина 10 сомон. иҷада ҳар хела лошка ву ҳамхели чизако ҳастай 10 сомон. Мана ина инора бинен лалчои чиқрак дар кор боша ҳастай. Мана пиёлаҳо ҳар хела бо омадай. ина ин пиёлаҳо бо 10 сомонӣ. Мана пиёла чанд намуд омадагиай 10 сомон. Диден? Иша бинен. ози аввал посудара нишон метум духтарако. баъд бо дигар чизошона. Мана ира бинен. ранги косаи калониш. ино чанд сумия? ане косаян духтарако. ine косаошон боша 10 сомонӣ. чанд намуда иҷада омаде бо айпеш мебинем. ина ира бинен ранги коса калона ина намудошон 10 сомон. бакалора хайдиден 15 сомонӣ ҳар хела. мана инора ма шумода нишон дода будам як маротибаи дига бинен. касоне ки бори аввал мисол канали моро тамошо кардаиста бошад анами намудоям ҳастай. баъд духтарако
аз ана ино тамом шуда буд 25 мана ино ино духтаро тамом шуда буданд ина омадиянд двойка дута дора савок шуд ка 25 сомон иҷа чанд ранг дора дига ҷуда 6 сомон ай иҷада 25 сомон и тараф ҳама чизош 10 сомонӣ ина духтаро ина миёям новинкаян биненда инами набуд бини чӣ хел хушрӯчаяе бирӯзову рангай ана баъд ҳаст аз анаин иям новинкаяй хулоса новинкаошон бисёрай вақт боша ки ба ҳазур тамошо кунӣ баъд интихоб кунӣ чизе ки маъқул бошатуна мана ҳама новинкаҳои 10 сомона ози аз ин тараф бо нишон метиҳам пиёлаҳора пиёлаҳошон интихобшам қа бисёрай ки ҳар хела ҳастай ай майдаи майдаш сар карда то калони калонша ина ино тарелкаош буд пиёлаҳош тамом шуда буд ина бо пиёлашам омадай духтарако и отдели бозичаошон дуташ 15 нигоҳ кунед амино дудонаш 15 сомон будай инами хелӣ доранд бо 10 сомон мисол коробкача мана резинка мана аз ина ино бинен ино ваян вентилятор духтаро 10 сомон чанд намуду шастай шамалтяк ана инаму дастай вейр 10 сомон ана баъд бо духтарако ина миёям ҳамаш ҳама хелан 10 сомониям мана тупу чизако ина пистолети ову шапаки хушрӯ 10 сомон приголка ина мехе бозичаҳо ози аз ин тараф бо канцелярия доранд канцелярияҳои новинка омадагиай ина ручкора бинен чӣ хел хушрӯча инаям 10 сомон ана чанд наму дора ина барои кӯдако мозаика ира сабираҷ мекунанд клей мекунанд мана дафтаро дудона 15 сомон мана ино бошад чӣ бошаи хулоса қаламаи чи ҳастай 10 сомон фломастер ҳаст ана ин намудо тамом шудаги буд ҳозир омадай ино ҳамаш медонед духтаро ма гирифтам духтаракомда брелокан чандта брелок меброи а якта анам хеле комплект мана канцелярияошонам бисёр омадагиай касе ки нагирифтай барои мактаб марҳамат духтарако биёен аз пеш бинен духтаро якта новинка овардиян мыльни пузирок анахе пистолети калонай барои кӯдакотон гирифтанӣ бошед марҳамат 45 сомон ай калони хушрӯай марҳамат биненда хирсанд мешаванд кӯдако ма хостум шумода нишон тиём ки бине ай аҷоибот ина духтарако метонем ки аз ҳами омада гирем беҳад нағз барои кӯдако ази коробкаша нишон метавонем ягон ҷода падаркаям бурданӣ бошен ина коробкаш беҳад падаркаи нағз меша кӯдакда 45 сомон хулас ана баъд падушка ҳастай ино 20 сомонӣ чанд намуд омадай ҳар хел лакош ҳаст шумо метавонед бо айпеш омада хитон бинед лоимаки хушрӯ нархошон 45 падушкора 20 сомонӣ ай пистолетора диден 45 сомонӣ ана и комплектака бинен и сабирад мешава понияй баъд чӣ дора қаламческинак мешава хулос иам 10 сомон игрушечный
بعد دخترکو نگاه کنید انم خیلی سچوقچوی کلون کلون 5 سومونی من هر خیلش هسته ایجا و میتونین ای پیش اومده بینیم پختگی یک بینه کلونکن ایجا بسیاره همه خیلی گلکوش هسته با کسی که اومد بختش میبینه که چی نموده هست خلاص ده دونش 10 سومون اینجا ده هر خیلی سالفتکا و ریچتکا و سالفتکا و اونم خیلی چیزا هسته صابون هسته همینویه نه لیچبنی همینویه این لیچبنی صابونا برای داغی رو من خلاصه اینجا داخل چیزایی هم هسته